салом алейкум дӯстони азиз, подписчикои канали панҷ панҷа ҳунар. имрӯз ба шумо мехоҳам тавсия диҳам. бисёри ҳамин нақла мада кадан лишна мада маъқул шид. мехоҳам шумо дар мисол як тавсия диҳам. дидестен ҳамин хонаое ки ман нишон додистамтон, ино ай контейнере ки мисол контейнерое ки наторои мисол камазода аста, нигоҳ кунен, хона соз кардагиан. як бор бо диққат тамошо кунен, то охира тамошо кунед. як просто хатон перечувство кунед. 4таша мемони 100 чанд квадрат мешава. метавонем торбатор монем. нигоҳ кунед проектҳое ки ҳозир ман дар инҷа нишон додистам, ҳар яктатон просто тамошо кунед чӣ корҳои дар дараи ина мешава. ба қувват мебиёяд, торбатор ҳам хеле мощно меояд ки хоб бародаро бисёр гап назанам, бо диққат тамошо кунед. дастгирия фаромӯш накунед бародаро. раҳмат барои тамошотон.